салом арз мекунам ба ҳама бинандаи азизе ки ҳоло моро тамошо доранд. Шаълои Гулхоҷа ҳастам, чун ҳамеша дар хидмати шумо. Ҳоло дар Прага соат 7:10 аст, субҳи барвақт аст ва мо мехостем дар ин субҳи барвақт шуморо бо муҳимтарин рӯйдод аз нигоҳи мо ки ба ҳаёти сокинони Тоҷикистон дахл дорад ошно кунем. Ва ман тасмим гирифтам ки ду хабарро барои шумо бирасонам. Яке аз вилояти Хатлон аст ва дигари аз вилояти Суғд. дар бораи вилояти Хатлон тавре шумо хабар доред тӯли як ҳафтаи ахир дар Тоҷикистон боронгариҳои зиёд идома дорад ва хеле дар минтақаи вилояти Хатлон баъзе аз ноҳияҳо зарар диданд ва оқибат мақомоти Тоҷикистон эълон карданд ки нав ба ҳисобу китоб кардани зарари расида аз офати табиӣ шурӯъ кардаанд. асосан ин зарарҳо дар Фархор ва Панҷ будааст ва гуфта мешавад ки дар натиҷаи селхезӣ ва боронгарии зиёд даҳо хонавода бехонумон монданд, заминҳои киштам вайрон шуданд ва дар ҳамин робита мақомоти Тоҷикистон мегӯянд ки нав шурӯъ кардан ҳисоби китобро ки чӣ қадар хисорот расидааст ва ба зудӣ эълон хоҳанд кард. дар ҳамин ҳол раиси ноҳияи Фархор гуфтааст ки онҳо ба кӯмаки беруна эҳтиёҷ надоранд ва метавонанд дар дохили худи маҳал ин мушкилотро ҳал кунанд ва ба мардум кӯмак расонанд. ӯ аз ҷумла гуфт ки баъзе соҳибкорон бо маводи ғизоӣ мардуми бесарпаноҳ мондаро ба дӯш гирифтанд ки таъмин мекунанд ва дар оянда низ талош мекунанд ки барои мардум кӯмаки худро расонанд. ин ҳам дар ҳолест ки худи сокинони ин маҳалҳо шикоят аз он доранд ки касе ба онҳо то ба ҳол кӯмак нарасондааст. аз ҷумла то ба ҳанӯз онҳо дар хонаҳои пайвандони худашон зиндагӣ мекунанд ва аз он нигаронанд ки дигар пуле намеёбанд ки хонаҳои худро аз нав бунёд кунанд, дар ҳоле ки баъзе аз онҳо то 10-15 сол сарф карданд ки хонаҳои худро бунёд кунанд ва дар як они воҳид ин манзилҳои худро аз даст доданд. ин ҳам дар ҳолест ки ба гуфтаи обу ҳавошиносон боронгарӣ дар Тоҷикистон боз аз то чанд рӯз дигарам идома мекунад ва мардумам нигаронанд ки шояд офати табиӣ аз инам бештар хисорот дошта бошад. ва бояд гуфт ки дар Тоҷикистон минтақаҳои зиёде ҳастанд ки дар нисбати офатҳои табиӣ осеб пазиранд. аз ҷумла дар ин минтақаҳо беш аз 10 000 хонавода зиндагӣ мекунад ва аз ин пештарам мақомоти Тоҷикистон гуфта буданд ки мардум бояд хонаҳои худро аз лою гил насозад то ин ки дар пешурӯи офатҳои табиӣ заҳпазир набошанд ва ба ҷои амнтар талош кунанд ки бикӯчанд. хуб, ин хабар буд дар робита ба вилояти Хатлон. дар Суғд бошад билохира баъд аз 3 соли танаффус ширкати Ҳуснуро як тасмим гирифтааст ки корҳои сохтмониро барои бунёди шаҳраки чинӣ оғоз кунад. онҳое ки дар ин бора маълумот надоранд, бояд бигӯям ки соли 2015 ин ширкат ки моликонашон чиниҳо ҳастанд ваъда дода буданд ки барои 1200 нафар дар лаби дарёи Сир манзилҳои баландошёнаи аз 12 то 18 ошёна месозанд. унҷо тамоми шароитҳо муҳайё мешавад ва ҳамон сол наздики 30 хонаводаро ки дар ҳамон минтақа хонаи заминӣ доштанд хонаҳояшонро вайрон карданд ва гуфтанд ки баъд аз як сол калиди манзили зистро дар дасташон месупоранд. албатта хонаи барҳаво ваъда доданд, вале тӯли 3 сол мешавад ки ин хонаводаҳо дар хонаҳои иҷора зиндагӣ мекунанд ва тӯли ин муддат онҳо борҳо шикоят карданд ки ҳатто корҳои сохтмонӣ оғоз нашуда буд. ва ҳамагӣ ҳафтаи пеш раиси шаҳри Хуҷанд бо ин мардум вохӯрӣ кард ва гуфт ки онҳо иҷоза доданд ки дигарбора бунёди шаҳрак аз сар гирифта шавад ва сабаби ба таъхир афтодани ин бунёди ин шаҳракро онҳо дар номувофиқати талаботи меъёрҳои сохтмон рабт доданд ки ҳоло бартараф шудааст ва ба зудӣ аллакай бояд таҳр оғоз ёбад. ҳарчанд гуфта намешавад ки кай ин мардуме ки хона надоранд, ҳоло ҳудуди 30 хонавода, кай ба онҳо калидҳо супорида
می شود، ولی به هر حال این ساکنان میگن که بانی که رئیس شهر خوجند با آنها برخورده است و خود رهبر شرکت اسنورا با آنها ملاقات کرده است، آنها دیگر باره امید پیدا کردند که بالاخره از خانه های اجاره صاحب منزل زیستی برهوا می شوند. خلاصه دوستان عزیز، طوری به شما گفتم این تنها دو نویگری ما بود که میخواستیم به سهم شما برسونیم. فراموش نکنید ساعت 10 به وقت پراگ، یعنی بعد از 3 ساعت دیگر و ساعت 1 به وقت دوشنبه می شود، ما شما را با سرخط مهمترین خبرهای روز تاجیکستان و جهان آشنا میکنیم و بعد از این یعنی ساعت 1 به وقت پراگ و الکی ساعت 4 به وقت دوشنبه ما برنامه خبری رادیو آزادی رو پیشنهاد شما میکنیم و امیدواریم که شما ما رو تنها نمیگذارید و در برنامه ها و در تماشای سرخط ها ما رو همراهی خواهید کرد. شالای گل خوجا بودم در خدمت شما و تشکر که ما رو تماشا کردید.